این برنامه نقاب است. نشر دومی برنامه است با یکی از برادر خیلی قدردان، برادر عزیز ما که اینجا حضور دارند و اون نفر هم در زندگی یک بگیم نفهمی ها رو به میان آورده است با یکی از دوست نزدیک خود. سلام. سلام علیکم اکا. خیلی استوری من خیلی میشه که فقط یک برادرم نامش نمیگم. البته خودش ممکن شنو برنامه را ویدیو را تماشا کنم بفهمه. صنفی همین 10-11 همین رپ کتی زنیمت میکردیم و میخریم در یک استودیو. همجا ما ایبراش بسیار فهمیده بودم. همین شوهای رپ دا همین درزستان بسیار رولی کلونا بازی میکرد. در خیلی افطاریت گرفتن. وای داورو اکوها زیرش نمیگم. وای داورو هم خیلی بود. دو هم خیلی کرد که سترام موتوری گرفته. بگیم سترام موتوری گرفت. قطعی جورا شدیم. همون روزا ما در دنبال که جدا هم خیلی صحنه هستی. Батл там подобное, خیلی چیزا دا участвовать кардагим ду касада. Ма поддержка бурин, ёки вай поддержкаи ма бурин. Бо даври ҷавонӣ буд, нами ҷанг, ҷанҷол ҳам мешид, ягон кас кад ягон гап нофаҳмӣ мешидем ду каса фақат. Бисёр чиза гузаштем ду каса қатиш. Мақсадам хеле ситуатсия шуда буд ки як чанд бор дар байни бародаро, ягон шиносо хеле сухан мекард ки мо қати ҳамин, яъне ки ма кати мегуфт ки 15 сол ҷурагарӣ кардагем. Дар байни 15 сол ягон бор нофаҳмӣ нашидагӣ айда, ҷанг нашидагем, ягон гапи пасту баландам задагӣ нестем. Ва ҳамин чиза ман аҳамият додам да, чанд бор ҳамин гапша шунидум, хеле гӯшда мерасад да. Ман таи дилам да фикр мекардам ки ҳамин бача чашм мекунад да, вале ҳамин коре мешавад ки мақсад ягон нофаҳмӣ мешавад ки действительно ҳам хешидак, ҳам хешид. Бо причём таки гуфт хеле ки нақл кардам ки мо ай пушти ҳамин гуфти гапо рэп шинос шудем. қатиш бо ай пушти ҳамин чиз бо ҷанг шудем, бигем мешавад да, хеле нофаҳмӣ шид. Дар любой конфликт ман фикр мекунам як кас виноват нест да, ҷои дар ҳамин конфликта ва ду кас ҳам метавонанд виновати бошанд. مثلا نمویی که جنگ شده نمو گفتگوی لفظی بود نه، یعنی که باید دیگر با دهان خیلی ضربه نزدید. نه مثلا نمو داشتنمو تا کجور رفته بود. چی سیتواتسیا هم نباشه من فکر میکنم که ما که دست نمیبرداریم و پروسته خیلی خفگاری خیلی وحشیده که ایس پس رهامون جدا ده کاروچی تو ای پس زندگی ما ای پس زندگی خودم تا همین نقطه رسیدن مثال چی شد مثلا چقدر 15 سال یک بگیم در یک ماشین همسفر یک دیگر بودید چی سبب شد یگون کس در بین در اومد یا گپ یگون کس گرفتن یا که برای یگون رپ که مثال شما گفتید سرود ایما و گفت بای دایما یا نمیدونم نه اونجا خیلی اکن بگیم که بای برادر من که عبارش نقل کردم بای شورتر بای سراینده بای زبونی همون رپری که بگیم MCI انا ما بولشی خدمت خیلی رنگ ارگانیزاتوری همین چیزو نصیب میکنم. دو سه مومنت همین ارگانیزاسیونی دا نفهمی شدک دا توری ناومد گپمون یک داتا نازناچید کردگی بودیم ناومدک پادوادی چیدیم دا مقصد یکم که یگون ایده که ما گفتگیم придумать کردم میگم که بیایم همین کارا بکنیم вайда маъқул нашидак да ҳамин чизом ёки ки допустим як барнома сар додагӣ будум ҳамун Rap FM News чтоб интересни шава ҳамун барнома ма ай ҳамун як одамое сар кардам хеле знаменити реперҳо бигем ай ҳамон сар кардам ай бораи ҳавоё нақл кардананд. Ба чанд қа пас фаҳмидум ки як дигар шиноси мо да ҳамун бародари ма қатиш ма гапом гирехтаги ҳавай да гуфта ки медонад ки ма ҳавоёро ганда мебинум мақсад дар барномааш ай бораи ҳавоё нақл мекунад ҳавоёро реклама мекунад даъват мекунад тамом подобное да. шумо бархаст мекардед? Не умуман вообще ма ҳамида ҳайронум ки ҳамин одамизод акаса ҳар кас ҳар хел мефаҳмида да ка ина ма як взгляд дорум ки инами хеле ростакӣ хушрӯ ай дар назари ма ва дигар одам да наоборот ау параш хушрӯтар метофтад да. Ман наоборот таки ҳамун саҳифама камтар пеш барум гуфта
лекин ки хай ин ҷурам акаса мара абсолютно дигар фаҳмида. баъде ки ҳамин бародар ҷудо шудем, ҳамин кортон ба назари худтон пеш рафт ва ё ки наоборот қафо зад, ё ки масалан ё стабил нестам ки як хеле истод? Бародари беҳад наздик ҳай. Мехоҳам ки бишнава, ягон кор ман ҳеҷ вақт бар қасди ӯ накардам. Што касаеме ки кори ман пеш рафт, пеш нарафт, кори ман хай худо ба шукр, ман ай коре ки ҳар як коре ки мекунам, хай гуфти гапо урусо мегӯянд з душой да, хеле вкладываться мекунам. Худам боварӣ дорам ки метавонам дальше бурда. Агар ки ман натавонам, ин кора намекунам. Ман наоборот таки мехостам ки вай боша пешравӣ кишид, дикаса пешравӣ кунем. Чӣ хеле ки ҳамин 15 сол пеш вохӯрдем, мақсад ҳам хеле идеё учен ёштар будем, план ки пешравӣ мекунем. Ҳамин хелам, ҳамин ҳозирам, ҳамин хел мехостам ки бошада. ман фикр мекунам ҳар нафаре ки муваффақ мешавад ки ӯ дисциплина дорад. Бале. ман ин бародарро дар назар надорам, лекин бисёри бародарои нунианд. Масалан забонию нунианд бештар. Кам нафаре ки ҷониае бо мисол баъда ин қадар гуфтушунид, ин қадар нофаҳмӣ бо ме дарс метиҳад, мегӯяд ки мо бародарем, ҳастем, мемонем, як бигем нофаҳмӣ байнмон сар зад ва ё ки нафари сеюм дахлпазир шуд, мо якдигарро нафаҳмидем, аз ҳам ҷудо шудем, боз омадем. Ва фикр мекунам хеле нафари арзандае ки дар зиндагии шумо он нафар барои шумо арзиш дорад ва шумоам барои ӯ арзиш доред. баъд чӣ шуд? Масалан чанд қадар ба якдигар гап назадем ва чӣ сабаб шуд ки боз мисол шояд ягон смс кардем ба якдигар? Гап назании мо мумкин ҳамин боша 5 ё 6 моҳ, айра зиёд не, ҳам қадар вақт буд. ҳамин муддати 5-6 моҳе ки буд, масалан кадом коротон бештар азоб медода? дар историяи ман ҳам ҳаст ки хеле кор ки бо як бародар бениҳоят наздик будем. баъд мо ҳамин якҷо мешитем бо ӯ нафар, худаш медонад ки кие. дар ҳамин табақ якҷоя нон реза карда мехӯрдем да. ҳамеша ку ҳамун чиз пеши назар давр мезада. мисол чӣ хел модараш ба коса овқот меварда, пеш мо мерехт. намака пост доштан бисёр чизи вазине да. ба ҳамун хотир ҳамун чиз мара бисёр азоб медода. 6 моҳе ки қатъи бародар гап назидем. аз ҳама коре ки бештар дар бораш фикр мекардем, азобтон медод рӯҳан чӣ буд? ҳамин чӣ хел ки шумо нақл кардед, ҳар як бародарам ҳамин история дора. Гуфти шумо ки чӣ хел рӯзое буд ки каса мешитен, ина гуфтестен нон намак мехӯрден и тому подобное. морам ҳам хеле ситуатсияҳомон бисёр буд да. ман ҳозир ҳозир нақл кардистам, ба ёдам овардастам ки ҳамун даврое ки 15 сол пеш яке бачаҳои ёш хун дар ҷӯш гуфти гапо хулиганӣ мекардем. ба ҳам хел ситуатсия шуда буд ки аз айхона биромада рафта будам да. ман хел вай шид ситуатсия ҳам хел шид, за что гуфти гапо ман ҳозир вообще хисан нестам ай кором. мақсад учено ҳам хеле ситуатсия шуда буд ки айхона биромада будам. баъд дар ёдам астае ки қатъи ҳамин бародарам дар мошини шиштагем ва оли в курсе набуд ҳамин ситуатсияи ман. исусу корому катиха рафтем, баъд уже бегатар шид, гуфти гапо вақти хонаравӣ шид ки ба ман гаштам гуфтам шахи мақсад бародар имконияти хонаравим нестай да. ҳозир хонаравим нестай, ҳамин мошини да ман бестам ҳамин шава рӯз кунам да. мақсад ман мепурсад чӣ ба чӣ хеле мошин да. мақсад хел рафтем хонаам, гуфта хулоси гап мара хонаш таклиф кардагиай. гуфти шумо ки нон намакша хӯрдем, ҳамҷа ранги ду бародар бурин, акаву додар бурин, хов рафта хов мехестем, бо мебиромадем мерафтем кӯча ай паси коромон. ҳам хеле хубиёш бисёр будагиай да. ман мақсад периоди 6 моҳе ки мо гап назадем, ҳамин чизо бисёр ба пешум меомадак. вале баъди ки мақсад ҳамин 6 моҳ пас бо ҳам хел ситуатсия шуд ки гап задем, ман ҳамин чизам гуфтам ки мақсад ман ҳам бисёр воспоминания дорам бурои ҷурагаримон. қадар ҷурагарӣ кардем, қадар сару сол чизоро нагзаштем. ҳамин чизо ҳамин момент да ҳам қарӯзо мара дар ёдам меомад. ба ман фикр мекунам ки ҳамин воспоминания ки ҳастам ягон дигар чизи дунё, инами тоҷи сами реб бигем ё ки пул бигем ё ки ягон дигар чи набояд сабаб шава ки мақсад ҷурагаримо канда шава полностью канда шава, потому что русо мегӯянд слишком много пройдено да. мо бисёр каса бисёр чизо гузаштем. барои хеле чиз меличай ман фикр мекунам
мо ҳамҷо хато кардем. Хатоги ҳар ду тараф буда. Якдам гуҷойда маам тезӣ кардагим, гуҷойда ваям тезӣ кардагиай. Лекин вақти оқибате ки баъде ки мо бо гап задем, чӣ хел ки ман фаҳмидум, ҳам манам худма гунаҳгор ҳис мекардам, ҳам ваям худша гунаҳгор ҳис мекард. Вай мада рӯи рост гуфт ки ман фикр кардам, ман бисёр ҷода тезӣ кардам, ҳамҷода туда ҳамхали ҷавоб додум, ҳамхали гуфтум гуфта. Гуфтем ки ҳаракат мекунем ки дигар хеле ситуатсия нашавад. Ҳамин ситуатсияда мо дигар набиёем. Ва бо ман падметид кардам ки гуфтам ҷура ҳамин гапа бисёр. Баъд гуфтӣ ки мо ҳамин 15 сол ҷурагарӣ кардагем, ягон бор гапи пасту баланд задагӣ нестем. Ягон бор хеле просто ҳамин баланд нидаволни гап задагӣ нестем. Дикаса ҳамин гапа чанд бор гуфтӣ? Гуфтанӣ будум, бо нагуфтум шав ки ҳамин намедонам ки ҳамин чашм будаг истода ҳамин гапа гуфта ки ҳамхали шид. Якум шумо навиштед ё ки ваё? Якум вай навишт. Ба синни сол шумо калони ваё? Фарқият мо 1 сола. 1 сол. Шумо калон? Не, вай 1 сол калонтара. Болотар гуфтед дар хона як нофаҳмӣ сар зад, баъд буромадед рафтед. Синфи чанд будед? Чӣ хел буд? Вай ситуатсия семейный шуда буд. Не, агар нахоҳед нақл накунед ака. Не, ака ман корот кард, хеле детально нақл накунем, ҳам хел шуда буд ки агар ки охириш боша ки ҳамон момент баъди ӯ бахшиш напурса бошед наи хонавода, ҳамин барнома сабаб мешавад ки шумо мо ҳам бахшиш бипурсед. Ман рости гап падару модарам кам я бахшиш пурсиданам. Хай ака ман худман мумкин оправдывать мекунам ки ёш будум, ҷавон будум, бисёр хулиганӣ кардагим. Ман ҳозир ҳамчун худм падар шудагим, бачаама нигоҳ мекунам, ба корои худм ба ёдам мезана, ба фикр мекунам ки ҳамин бачаи ман агар ҳозир ҳамхали ҳамин кори маро бикунад, ман чӣ хел мешавам да. Ҳамин гапҳоам вақте шуда ҳамин падарам мегуфтаг ма ки ҳоли бе калон биша, мақсад фарзанддор биша, баъд ту мефаҳмӣ ҳамин корое ки ту ҳозир кардасти, баъд мефаҳмӣ. Бисёр вақт падарам фикр мекард ки ҳамин гапҳошон ҳаётшон биромадагим, лекин ки не, ҳаёт набиромада, ҳеҷ вақт ҳаётам намебирояд. Ситуатсияи зиндагимо ҳам хел зиндагӣ ҳамин пастиву баландӣ ки ҳаста, ҳам хел шид ки мо маҷбур шудем аз шаҳр қишлоқ кушидем. Бояд фаҳмем ки бачаи шаҳр дар калон шудагӣ ҳамин гуфти гапҳо, ҳамин движухада фақат ҳама ҷода ҳамин якум передовой мебиромадем исуса. Як ябора дигар баъд ҳамхали шид ки баъд аз дарс срочно рафтан дар кораи таксиёи қишлоқ буд. 24 соат неста успеҳ бояд бикунӣ, ба барвақтӣ бирой. Мақсад зиндагӣ хеле кардинал ҳалӣ шидак да. Ҷада гуфти гапҳо дар секция зиндагӣ карда, мақсад ҳамомо дар дунё хоната айдар мебироем мусрафиробуда. Хоб зиндагии рӯстоӣ фарқкунанда аст ки дар ман ҳамун чунон гаре нигаранда медидам ҳамун қишлоқада рости гап ман ҳамин қар кардем ҳамҷо мерафтам ҳамин гизала шуда. Мо ҳамҷода ҳам қишлоқда ягон мумкин 6-7 сол истодем да. Хеле сахт мекунад да, зиндагиро мефаҳмонад чия зиндагӣ. Агар уҷа намебуд мумкин ки ман намефаҳмидум ҳамин чизора. ӯ чунон агар ганда медидум, ҳозир ман наоборот мехоҳам ки ҳамин хонаи шаҳр будагима бифурӯшем, бо аврад ҳамҷа бирем да. Уҷа як оромӣ, як сабза, як боғ. Ин ҳамин Чавалай. Дар тарафи Баданасос, Чавалай. Аввал да бад медидем, баъд охир рафтем бор. Ҳамин бигем ки ака охир учен ҳамин вай будем, баъди ки уже яъне ки ҳамин ака шумо гуфтаниян ки зиндагии рӯстоӣ, яъне ки зиндагии деҳа як бачаи бигем местнира куллан тағйир дод. Одоб, рафтор ҳама чира тағйир. Бисёр чизора хеле вай додак да. Аку ма уҷаро хеле нақл кунем детально ки мақсад уҷада гову молай, алафдравияй, гандумдравияй, агар ҳамун чизо намебуд, мақсад ҳамун чен ҳамхали ситуатсия намешид, мумкин ки ман дар ҳаётам ҳамин чизоро намедидум. Лекин ки ман ҳамаи ҳамин чизоро, мақсад ман ҳозир ягон кори бори ҳамин деяв ғалта ман хиёл мекунам бачаи шаҳр ин чиза наметавонад вай мекунад, ва ман любой ҷода метавонам бигӯм ки
ма ин кора любой карда метавонам то говҷӯша дидагем то тозакуниёша то ҳамун гандам дравишаву тампа шавои бехов мақсад либосо ҳама прика пирика ҳама ҷот хоридестай ӯ чено гуфтестам ку хеле бай буд хеле зиқ мешидам ҷада некем ҳозир ман ҳамин ба ёд мебиёрам ҳай бо мегӯ худода шукр ки ҳамун ченоам хешид. бармегардем сари ҳамун бигем историяе ки байни шумо қатъию бародар гузашт. Баъд охирда ӯ нафар навишт, шумо ҳам навиштен, якдигар бахшиш пурсиден охир? Бале, ака як положение дағалтид ки бе участияи ман намешида ба положение ҳал карда. Ягон секунд фикр накарда ҳамин баъде ки омада навист ки ҳамин ёрдами ту дар кораи амҷада ман гуфтам ягон проблема несте. Ҳамун рӯза худаш хестам ҳай кардам, мошина заводид кардам, рафтам пешаш. Мақсад аввал проблемаро ҳал кардем. Проблемаи ҳамҷада будагира. Баъд аз он шиштему хай гап задем. Ҳамин гуфти гапҳо нафаҳмим, чизеро ман нафаҳмидам, чизеро вай нафаҳмид. Гап задем, хеле осон шида, хеле холӣ шид. Сабук шудем. Барое ки ӯ 6 моҳ манам бисёр гапҳо доштум, гуфтанӣ будум. Албатта хай худованд ҳамин худаш ҳамаро як чиза сар вақтша вай кардагиай, да, определит кардагиай. Мумкин ки агар ӯ 2 моҳ пасаш ман вомехӯрдум, мумкин бо ягон гапҳои сахттар мезадум, да, барое ки ҳоли қарн паст шидагӣ набудак. Шиштем хеле чахчах кардем баъди масъала то соати 12 буд, 12 гузашта буд. ёдтон бошад мо як моҳ пеш даъват карда будем шуморо дар ин барнома. Агар вай боша шумо гуфтем ки ӯ ҳам хеле як таърихи нотамом ҳаст. тоиди ҳам хеле як барномаи шумо дар бисёр мувофиқ аст. Ака дар охир ба ҳамун нафарое ки масалан шуморо тамошо доранд, ҳамун нофаҳмиҳое ки дар зиндагӣ будед, мисол шид, қатъи бародар, қатъи хонавода, ҳар як кас ҳаст, ман ҳам ҳастам, ҳама ҳаст, ин гуна аст. чӣ гуфтанӣ ҳастен ба ҳамин наврасо, ҷавоно, ҳам нафарое ки тамошо доранд? Хуб, даъватшон мекунем ба ин барнома чӣ гуна барнома аст? Масалан писанд омад ва ё ки на? Шумо манро гуфтед чанд қа пеш ки агар хоҳед ниқобтонро кашед. Не, намекашам ниқобма. Ва ҳамин история ки ман нақл кардам, албатта агар ҳамин барнома намешуд, мумкин ки ман ҳеҷ кадам нақл намекардам. ҳам хеле мерафт. Некем ки ин плюси хичам дорад, озир ҳамин суҳбата кардем, бо хеле дигар холитар мешавад. Ва бо чӣ гуфтанем ки мақсад ҳамин ситуатсияда ман главная ошибкаро исбот карда бировардам барои худам. Ҳамине ки ҳама вақт бояд одам гӯш кунад. Ҳамин хо бародар шавад, хо падар шавад, модар шавад, касе боша набоша. Як ман нагуфтестам ки манро бояд гӯш мекардам. Ман бояд гӯш мекардам, камтар гапҳоро анализ мекардам. Даже ҳамин ман фаҳмидагим ки пайғамбарумон саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтагианд ки кам гап занед, бисёртар гӯш кунед. Ҳамин гапҳоро гӯш карда анализ кунед. Совети ман ки мақсад битонед гӯш карда, ҳамин бародаратонро хеле саросима нашудан дар кор нест вобше. Дар ҳамин барнома ки ҳастем, мехостам гуфтам ки ҳар касе ки моро хафа кард, ман сар додам, ман бахшидам. Ва ҳар касе киро ман хафа кардагим, мехостам ки маро бахшад. Хафа карди зиндагӣ кардан қиина. Ман хеле фикр мекунам, ва дар дили ранги як санг борин нахӯрсанд. Ира мефаҳмӣ, на зихира, на ягон шишада. Мақсад ҳама вақт бояд битонӣ бахшида. Худованд бахшандае ки мо бандаш, мо ҳам бояд ҳам хеле бошем. ин дунёда хиёл мекунам ягон чи нестае ки хати бародарат хафагарӣ кунӣ, гап назанӣ. ин неправильное. Барои ҳамин касеро хафа кардагӣ бошам, бахшиш мепурсам ва надеюсь, умед дорам ки маро мебахшанд. саломат бошед. бузургтарин шахс ҳамун нафаре ки бахшида метавонад. дӯстони азиз, бо ҳамдигар меҳрубон бошед. ин нашри дуюми барномаи Ниқоб буд ва ҳар нафаре ки мехоҳад дар ин барнома иштирокчӣ бошад, дар рақамҳои зери экран буда яъне тамос бигиред. мо бо шумо дар алақо мебароем ва метавонем ки як барномаи хуберо аз рӯзгор ва фаъолияти шумо барои бинанда карда бошем. ин барнома хеле барномаи ба маврид аст ки шумо бо ҳам биёед ва дар ин барнома аз якдигар узрхоҳӣ карда бошед. ман бо шумо будам Шаҳобиддин Ятимов ва бародари азиз иштирокчии барномаи Ниқоб буд.